ва истиқлол тоҷикро муборакбод мехоҳам. туро эй сарзаминам кишвари обод мехоҳам. ин субҳи босафо ва фазои тенҷу ороми имрӯзи Тоҷикистон ба кулли шумо ҳамватанони дохил ва беруни кишварамон ба хайр бошад. имрӯз Тоҷикистони азизи мо ид дорад. бо як ҷумла таърихро варақгардон мекунам. 9 сентябри соли 1991 вакилони иҷлосияи ғайринавбатии шӯрои олии ҷумҳурии Тоҷикистон даъвати 12-ум ҳуҷҷати изҳорот барои истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро қабул намуданд. аз ин хотир ҳар сол 9 сентябр рӯзи истиқлолияти Тоҷикистонро қайд мегирем. дар ватани маҳбубамон Тоҷикистон тенҷию оромӣ, сулҳу субот побарҷост ва мо ҷавонони даврони истиқлолият бояд шукронаи ин фазои тенҷу оромро кунем ва нагузорем ки касе тенҷиву оромии ин сарзамини бииштосоро халалдор созад. ва бояд гуфт ки Тоҷикистон ватани тамоми тоҷикони ҷаҳон аст. аз ин лиҳоз аз фурсати муносиб истифода бурда ҳамаи шумо ҳамватанони азиз ва бурунмарзиро ба 29-умин солгарди истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистони азизамон табрику муборак мегӯям ва бигузор ҳамеша тансиҳату хушбахту сарбаланд бошед. ва орзу мекунам ки дар лабони ҳар як хурду бузурги ин сарзамини беҳамто табассум ҳувайдо бошаду чашми душман кур гардад. то навори оянда дар амони худо бошед.